ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 1 сентябри соли 2025 беҳтарин наворҳои мошинҳо кардем бардорои азиз баҳри шумо дар ҳамин хади канали Авто ТВ. мошиное ки имрӯз гирифтагем ба талаботои худшон бардоро 100% ҷавобгӯ ҳаст. яъне ки навори хубе бардоро хоҳишмандам пайгирӣ кинен ва барои реклама кардани хонаҳои худ ё ин ки мошина, квартира, молу маҳсулот, техникаҳо боша агар бардоро метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯйнавор буда имо, WhatsApp, Telegram ҳаст дӯстон, 100% муроҷиат кинен. канали Авто ТВ ҳама вақт дар хизмати шумо аст. подписчикои азиз, шахсоне ки канали мо дар нав омадан, аз шумо эҳтиромона хоҳиш як донаи лайка бизанед, дар канали мо подписатсия кинем бардоро. гап аз зиёд намекунем, мегзарем ба эълони аввал. эълони якумон чие? ба мо чотка кардан, навор кардан, равон кардан ма баҳри шумо имрӯз пешкаш кардесам бардоро. Opel Vectra B ки солаш 1999 аст, дар ноҳияи Темурмалик айни ҳол қарор дорад дӯстон. нархаш бошад 36 000 сомонӣ, мотори 1.6, бензин газ аст, коробка механика дӯстон. хулас рақамҳои 91 55 61 87 шумо метавонед ки айни ҳол дар WhatsApp яка ё ин ки дастӣ ё ин ки имош метавонед ки бардоро муроҷиат кинед. ҳуҷҷат утилизатсия кардагӣ, хадавоиш боша бардоро азиз 70% ҳаст. балнош 80%, чорта бални 80% аст бардоро. бардоро яда кори мелиш дора. ҳо бале, ҳуҷҷатҳо солона ҳастанд бардоро. не ки ами як проблемаш ҳаме ки рушник бад спидометраш кор намекунад. ин чизо карочи чизои меличай главни мотор созаи масъала умуман намехӯра. ана ҳамиха дардай бардоро. главни мотораш созай, рушник бад спидометраш кор намекунад. вақте ки мо мошинҳоро бардоро баҳри шумо пешкаш мекунем, бояд ки чикор кунем, дардошам бигем. хуласи гап, рақамҳое ки гузоштагем дӯстон WhatsApp гуфта, шумо метавонед ки дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. бошад чунин автомобилҳо бихоҳем ки зуд савдо кунем бардоро, дар канали мо ҳам дар аввал ва ҳам дар охир рақамҳои момондагӣ, ҳам имо, WhatsApp, Telegram аст. марамат муроҷиат кунед, мо дар хизматем. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. як тайга касоне ки дар комбайн мақсад эҳтиёҷ дошта боша, агар комбайни фурӯшӣ айни ҳол дар ноҳияи рӯдакӣ аст. дар ноҳияи рӯдакӣ бардоро ин комбайни турецкий рости гап ҳамагӣ аз оварданмон мега бардоро 15 рӯз кор фармондагима дига тамоман кор кардагӣ нест. хонада хувай на марҳамат касоне ки ҳамин чиза агар дар коритон бошад 70 000 сомонӣ нарх кардесанд. 70 000 сомонӣ. ҳамин рақамҳои русӣ +7 999 550 55 20 муроҷиат кинен. бо соша акамон қад шумо суҳбат мекунанд. агар ягон дард масалан пайдо карда бошад то ҳамин рӯза бо худаш мега. хуласи гап ихтиёр дар шумо, пешниҳод кардан аз мо бардоро. ба сеюм эълон мегзарем. боз як тайгар Opel Vectra B солаш 1998 айни ҳол дар душанбе, бензини газ, мотори 1.8, коробка боша бардоро. коробка автоматай, механика нест. нархша мегум хоҳишмандам бизане лайкора 28 000 сомонӣ. Vectra B солаш 98 боз муомила карда мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор умуман масъала намехӯрад. коробка автоматай, не ки бардоро суҳбат кардани нарх нав бо аз шумо вобастагӣ дорад. ина марҳамат, мошин ҳама ҷош нав кардаги. 4 балони нав. 4 балони нав. хуласи гап бардоро ҳуҷҷатҳо фақат утилизатсия дорад, тамом. ҳуҷҷатҳо утилизатсия дорад. варианти алиши ҳам ҳастай. дар WhatsApp банависонен, варианти алишира бо қаддон суҳбат мекунад. мегзарем ба эълони чорум. як тайгар хундаи саната бардоро бениҳоят. ҳаме дар мошинои электромобил шумо бардоро раҳмат биген. хундаи саната ки солаш 2010 аст. барои чӣ раҳмат биген?
электромобило бардору рости гап исида бисёр шид нархҳои автомобило автоматӣ худаш паст шид бардору хитон медонен. дар шаҳри Душанбе аст 83 000 соли 2010 ами автомобила гуфта истода. Айни ҳол холи бензин мотор бошад 2 коробка автомат. рақамҳои 555 51 74 47 бардору марҳамат занг бизанед ё ин ки рафта аз наздик бибинед. дар он салонша бардору мебинед кожа хулоси гап беҳтарин ҳолатда қарор дорад. ҳама ҷош нав лабои хел кор мекунад мошин. ба панҷум эълон мегзарем. як тайгар ваз 2114 баъзеотон ладаам мегӯянд. солаш 2012 аст. 2012 солаш бардор мошинчара дар шаҳри Душанбе аст. айни ҳол бензини холӣ тамоман газа дидагӣ нест. холӣ бензинай 21 000 нархи автомобил карда истодаанд. мотори 1.7 коробка бошад механика. рақамҳои 902 17 66 66 бардоро марҳамат муроҷиат кунед. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. мотору коробка ва ходовӣ ё 100%. 4 баллони нав. хабардор боз акада занг бизанен. боқи монда маълумотора худаш мегатон. ба шашум эълон мегзарем дӯстон. бардор видеоро тамошо кеса илтимос ҳамон лайка биза. айти ягон чиз намерава. хоҳишмандам шербача. ваз 21099 солаш 2004 дар шаҳри Душанбеи автомобилон. бензин газ мотори 1.6 коробка бошад механика. нархи автомобил 27 000 сомонӣ карда истоданд. шумо бардоро метавонед ки айни ҳол рақамҳои 719 77 77 67 бардоро занг бизанед. мошинча бек камбудӣ ҳуҷҷат дора, тонировка ҳаст. дигар зиёдӣ бардоро гапҳоам дар кор нестай. агар таби дилтон бошад акада дар ватсапш бинависонед. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстон азиз. Mercedes Benz C-Class ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. соли 2001 бензини холӣ мотор 2 ҳамин қадар ки коробкаш бардоро механикай 50 000 сомонӣ нархи ҳам Mercedes гуфтесанд. рақамҳои 35 00 70 да бардоро метавонед ки шумо занг бизанед. документа то охири ҳамин сола. то охири ҳамин сол чанд моҳи мондагӣ боша бардоро то охири ҳамин сола мақсад документ дора. задагӣ умуман пусидагӣ надора мега акамон. ин автомобила як тайга тонировкаш ки бардор беҳтарин мешавад. сидел лифт сентер замок бардоро полни ход полоборот мошин кор мекунад. мегзарем ба эълони даҳум. эълони ҳаштумон бардоро Opel Astra G солаш 1999 дар шаҳри Душанбе яъне 53 000 акамон нарх мондесан не ки бу арзон мекуна. дар Душанбе солаш 99 бензини холӣ вообще газ дидагӣ нестай. мотори 1.6 коробка бошад механика. бардор азиз шумо айни ҳол метавонед ки ҳами акада занг бизанед. ма рақамоша мондагим 783 08 01 00. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. бензини холия бардоро камрасходай 1.6 99 сол 53 000 гуфта истода. айни ҳол не ки боз бардоро муомила карда мешавад. ба даҳум эълон мегзарем дӯстон азиз ва подписчикони муҳтарам. Opel Astra F ки солаш 1998 айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. 35500 сомонӣ нархаш ака бардоро бинед. бензини холӣ мотори 1.6 коробка механика. рақамҳои 985 88 66 96 да бардоро марҳамат занг бизанед. ай вагон гирифтагимон мега як дист гаштагӣ. мақсад хеле мошин дистбади шидагӣ нест. як водител як дист гаштагӣ. мотор коробка бардоро звер. краскаш радной нав освежит кардагӣ. чихе ки хитон дисен. кондитсионер дора. ҳуҷҷати солона дора. ходовои нав кардагӣ. чихолҳо 1000 сомонӣ яъне чихоли 1000 сомона парсагӣ. газ умуман насб шидагӣ нест. краскаша нав 6000 сомона зада мега. салони радной ҳама чизаш пачка карочи. 4 чашкаи звер бардоро
бе ягон варид 4 баллони дар ҳолати бениҳоят хуб. Дига чӣ тон мефара мардуро? Мегзарем ба 10 эълон. Як тайгар ваз 21-15. Комментария карден шер бачо, комментария кинен, ма мунтазирам. Солш 2006 дар душанбе аст айни ҳол ҳами автомобил. 2006 бензини холӣ мотор 1.7. Хай 0.1 фарқ кесай. Механика коробкаш бардоро рақамои 91 35 66 66 та марҳамат бардоро занг бизанед. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор коробка 100%, 4 баллони 80%. ҳуҷҷат утилизатсия солона ҳуҷҷатҳо ҳастанд. Бардоро калонкаш мехона рости гап гӯшот кар мешавад. Мошинча бениҳоят мошини хуб. Ҳолати хуби техникӣ 24500 сомонӣ мегӯяд дар шаҳри Душанбе аст. хоҳишмандам бардоро рӯи хотири навори як донаи лайка бизанен. Бихоҳем ки ман мошинои шуморо зуд савдо кунам бардоро азиз, метавонед ки дар WhatsApp, имо, Telegram муроҷиат кунед. Авто ТВ ҳар вақт дар хизмати шумо подписчикои муҳтарам. Ман ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо ман будед. Навори маро қадр кардем бардоро. Ман аз ин миннатдор. То наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. шаҳри Рӯйнар паноҳтон ба худо.